Салому алейкум, бародарҷоно, ҳама каса. Пешаи видеоро лайк, подписка карда намебарам. Ҳазор раҳмати калон. Сайти мурғак бисёри бад видео кардем. Ссылкаша дар таги видео мемонам. Уже регистрацияша, ба фикрам, ҳаматон медонед. Ду-се видеои пешангима тамошо кунед. Нишон додагим, чӣ хел регистрация карда кора, чӣ хел кор карда кора. Ҷаража чӣ кор мекунем, бародаро? Медорем биржа, обмен кардан дар кора 358 монетара. Курс бо камтар поён рафта. Дидесен, курс ҳози 0,3593. Дина ман 0,6444 кати фурӯхта будам. 0,3644. А так ҳозир бо мебинем. Меҷиқем продать. Чӣ хеле ки дидем, 0,3593 кати фурӯхтам. 128 Money Points шидак. 128 8. Баъд, бародаро, биржаҳо лимит медорем. Дар баланси ма 2161 та Money Points. Барои 50 000 бояд тега увеличить кардам. 2375 дар кор мешавад. Где-то пага бо инаи лимит 50 000 дига, иншоалло, ки зиёдш мекунем. Беҳтарине, бародаро, гуфт бо як рӯза 128 дига, баъд дар аккаунти дигаримам 36 кор карда будем. Где-то 180, короче, рӯз шуда баромадаиста дар аккаунт. Баъд, бародарҷоно, вақте ки шумо регистрация мекунед, шумо дар 1000 та монета метавонед купить птиц медоред, дута мурғаки сабзака мехаред, короче, 1000 тада. Баъд ҷа пополнить кардан дар пополнить баланс медорем. Барое ки шумо хоҳед, ки ман биржавои лимитон кушода шавад, ҳар рӯз обмен кунед, пополнить баланс медоред, 5000 рубл пополнить кардан дар кора. 5000 рубл пополнить кардан дар кора. Баъд визаро выбирать мекунем, перейти к пополнению меҷиқед, оплатить счета меҷиқед, визаро выбирать мекунед, эмайлтонро мезанед, оплатить меҷиқед. Баъд уҷада инҷа номерои банковский карта получателя, номерои картаро копировать мекунед, меравед, дар ҳамин номерои карта 5550 рубл мепартоед. Вақте ки партофтем, меоед инҷа, оплатить зер мекунед, 2-3 минут меистем, баъд, короче, назад мебаред. Баланс барои покупкатон увеличить шид. Вақте ки шумо 5000 рубл мепартоед, 250% дига шумо чӣ метавон? Бонус метавон. Ежедневный бонус 14 монета додак. Дар ин сайт почти ҳама тоҷику узбекам, бародаро, тамошо кунед, барое ки ина Кинг, Умоналӣ, Гасанов, Ашур, Серёга, Хай, Амилӣ. Короче, инҷа ганда бисёранд. Наврӯз, Охун, Миралек, Ҷӯробек, Давуд, короче, Алиҷон, Хасан. Гуфт ҷавоб, тоҷикои худам бисёранд. Ман ҳозир собрать кардам рулетка. Баъд насчёт рулетка, вақте шумо 5000 пополнить мекунед, шумо рулетка метавонед хеле. Рулеткаро то метавонед, гуфт ҷавоб, мурғак меғалтад яки монета барои вывод. Барои ҳамин ин инҷодам оятон набароред. Иншоалло, ки бо пага ки бо 50 000 дигаро обмен кардам, где-то 150 рубл мешавад ки, иншоалло, да. 150 рубл бояд шавад. Хай, бо нишонтон метавонам, вақте ки увеличить кардам. Ҳама дар хайр, дар паноҳи Худо бошанд. Дар ин сайт, бародаро, чӣ гап, ки оста оста мехезед, як якбора миллион намезанед. Например, 95 десин, 95, 96, 112 шид, 130 шид навози. Бо иншоалло 150-ш мекунем. Ҳам хеле оста оста мехезем. Ҳамин як сола доходи ярӯзама 2000 рубл дабарам. Ҷон мегум. Барои ки долгосрочный сайтам, бародаро, ин сайтҳо хеле долго мераванд. 2912 рӯза кор кардистай, бе ягон проблема вывод кардистай, моментальный вывод. Ҳама дар хайр, дар паноҳи Худо бошед.